расман муҳориба дар вазни ним сабук байни Эдсон Барбоза бо рекорди 22:11 ва Белли Кварантило бо рекорди 17:4 рӯзи 15 апрел дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравӣ канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависем. Чемпиони бебохти ҷаҳон оид ба бокс Тайсон Фюри ба чемпиони пешинаи UFC Фрэнсис Нганну визов дода ӯро ба муҳориба бо қоидаҳои ғайриоддӣ даъват кард. Фрэнсис Нганну, ман медонам ки шартномаи ту бо UFC ба анҷом расид. Агар ки ту дар ҳақиқат пули калон кор кардан хоҳӣ, пас ба Тайсон Фюри муроҷиат кун. ин муҳорибаи калон хеле калон барои номзади беҳтарин ҷангвар дар сайёра мешавад. биё муҳорибаи дурахшон дар қафас бо дастпӯшакҳои хурд бо қоидаҳои Куинсбери ташкил кунем ва барои ин муҳориба довар легенда Майк Тайсонро даъват мекунем, гуфтааст Фюри. ва дӯстон бояд гуфт ки худи Фрэнсис Нганну чанд маротиба гуфта буд ки бо қоидаҳои бокс баромад кардан мехоҳад ва ман фикр мекунам ки муҳорибаи ӯ зидди Тайсон Фюри муҳорибаи хеле калон ва шавқовар хоҳад шуд. аммо айни замон Фюри муҳорибаи таъиншуда дорад. оиди Нганну боша, пас аз рӯи овозаҳо ӯ аввалин муҳорибаи худро бо қоидаҳои бокс метавонад ки зидди Дерек Чисора гузаронад. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский ба чемпиони UFC Ислам Махачев муроҷиат карда гуфт ки баъди шикаст хӯрдан набудани Ҳабибро баҳона накоб. вақте ки муҳориба ба анҷом мераса, Ислам Махачев набояд ки набудани Ҳабибро дар кунҷаш истифода бурда баҳона коба. набояд ки ягон кас ӯро аз дасташ қапида истад. албатта ки ҳузури Ҳабиб дар кунҷи ӯ ба Ислам кӯмак мекард. оё ман Махачевро чемпиони арзанда мешуморам ё не? бале, 100% ман ӯро чемпиони арзанда мешуморам. одамо мегӯянд ки Махачев ҷангвари беҳтарин аст. ӯ ҷангвари бениҳоят сахт аст ва ман ин чизро қадр мекунам. чунки одамо ӯро сахт таъриф мекунанд. боварӣ доранд ки ӯро ҳеҷ кас шикаст дода наметавонад ва ин чиз ғалабаи маро боз ҳам гаронтар мекунад. ана барои чӣ ман ин варзишро дӯст медорам, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, ногуфта намонад ки муҳориба дар вазни сабук баргузор мегардад. Волкановский ба вазни сабук мебарояд то ин ки дар ду вазн чемпион шавад. аммо Махачев боша аввалин ҳимояи камарбанди худро мегузаронад. ва Ислам Махачев боварӣ дорад ки Александр Волкановский зидди гӯштини ӯ ягон кор карда наметавонад. мо аз хурдсолӣ ба гӯштин машғул мешавем. дар кӯча, дар зал, дар хона, дар ҳамаи ҷо мо гӯштин мегирем. ту наметавонӣ ки дар якчанд моҳ зидди гӯштингире ки тамоми умри худ гӯштин мегира омода шавӣ. гӯштин и кикбоксинг ё зарбазанӣ нест. ту дар муддати якчанд моҳ метавонӣ ки зарбазании худро хуб кунӣ. аммо барои оне ки гӯштини ту хуб шава, ба назари ман ту бояд тамоми умри худ ба ин кор машғул шавӣ, гуфтааст Махачев. дӯстон, ба ҳамагон аён аст ки ин муҳориба зидди зарбазан ва гӯштингир мешавад. ва чӣ гунае ки Оливейра дар замин хатарнок буд, Волкановский ин гуна хатарнок нест ва ӯ зарбаи вазнин ба монанди Оливейра надорад. аммо Александр хеле чолок аст ва ӯ доимо дар ҳаракат буда бо ақлона меҷангад. ягона бартарии Александр ин чолокӣ ва бисёр зарба задан аст. аммо агар ки Ислам ӯро ба замин афтонад, пас ман фикр мекунам ки ӯро проблемаҳои калон интизор мешавад. лекин дӯстон, фаромӯш намекунем ки ин ММА аст ва ҳама кора шуданаш мумкин аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.